тоҷикистон ҳамроҳ бо ширкати ҳуовеи чин беш аз 1000 пойгоҳи бунёдии алоқаи мобилиро ворид ва насб кардааст. илҳомҷон Атоев, муовини раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон гуфт, қарор аст то соли 2028 ҳамаи пойгоҳҳо аз Чин ворид ва насб карда шаванд. таҷҳизотои исковии базаира бо воситаи ҳамкорӣ бо Хуавеи Тоҷикистон меорем, дастрас мекунем, барои ки имсол 1054 там агар насб карда бошем кам аст. ба қавли муовини раиси хадамоти алоқа, тибқи талаботи санадҳо амнияти иттилоотӣ таъмин карда мешавад ва ягон иттилоъ ба берун аз кишвар намеравад. таҳлилгарон бар инанд ки пурра ба таҷҳизоти мобилии чинӣ рӯй овардану ҳамроҳшавӣ бо шабакаи интернети он боиси дастрасии маълумоти махфӣ ва хусусии Тоҷикистон барои ширкату мақомоти Чин мегардад. хито яке аз он кишварҳоест ки бо доштан ва истифодаи технологияи пешрафтаи ҷорӣ кардани цензураи интернетӣ хеле машҳур аст ва ширкати Huawei хусусан масалан хеле ки мо медонем зери таҳримҳои амрико аст ва сабабаш ҳамкории зичи ҳамин ширкат бо хадамоти махсуси кишвари Чин аст. ҳар иттилооте ки бо таҷҳизоти ин ширкат коркар карда мешавад аллакай зери хавф аст, чунки эҳтимоли ба он дастрасӣ пайдо кардани хадамоти махсуси Чин ба миён меояд. Гулов ҳамчунин тақвияти монополияро бар интернет дуруст намешуморад ва тарафдори интернетрасонии мустақилона аз тарафи ширкатҳои гуногун аст. дар он сурат бо манзури сифати хидматрасонӣ муштарӣ ҳаққи интихоб пайдо мекунад. муҳаммадӣ Ибодуллоев, мудири сандуқи ҷамъиятии ташаббуси шаҳрвандии сиёсати интернет, бар ин назар аст ки сонсури интернет дар Чин ба дастрасии шаҳрвандони Тоҷикистон ҳеҷ таъсир нахоҳад дошт. харидори дохилӣ ва харидори беруна, яъне ки вақте ки дар дохили Чин мефурӯшанд ба ҳар гуна цензурае ки мехоҳанд кардан мегиранд. вақте ки берун аз кишварашон мефурӯшанд аллакай филтр нашударо мефурӯшанд ки ин таъсири цензурае ки барои худашон кардагиянд ба мо намерасонанд. як муассисаи таҳқиқотӣ соли 2020 гуфта буд ки суръати интернет дар Тоҷикистон яке аз сусттаринҳо дар ҷаҳон аст. сабабашро ба дахолати давлат ба кори ширкатҳои хусусии мобилӣ ва ба дасти ширкати давлатӣ додани ҳаққи тақсими интернет рабт дода буд.